Ман, бародарои азиз, пешай суҳбат кардан як шикоят, як шикояти баъзеҳое, ки дар нисбати ман ғараз доранд ё ҳасад доранд. Ман ҳозиро, ки бисёртар ба интернет саркор дорам, акам саволҷавобҳои мардума ки мекунам ё баъзе барномаҳои насиҳатӣ мекунам, мегузорам, ки хай, имрӯзум, пагаём, ҳар як ҳарфи уда ман пеши Худо савоб мегирам, худош мегирам ва ҳар як рӯз ман ғанимат медонам. Бачаҳо дар комментариҳо менависанд, ки бобои ҳоҷӣ, фақат ва фақат маърака ба маърака мегардӣ. Ака, ман мехонам, мегӯм, ҳамун кас ки ҳаст, дилам ба ҳамун месӯзаду ин қадар ҳасаду бахилӣ қатъи ӯ бечора чӣ хел рӯз бурдеста, азоб кашидестаида. Охи, ҳамин дар нисбати як одам бахел бошӣ, ҳасад дошта бошӣ, бисёр зиқӣ нами. Агар ҳамин шикамтам сера кисот пури пулаи зиқӣ, и зиқе, ки чӣ ба и ҳоҷӣ дар сари дастархон мисол шитагӣ, чӣ ба ина бин. Бародари азиз, ҳамин ҷа ман ҳозир бедаъват омадам. Қариб як ҳафта пеш айман мепурса, бо ман рӯзи ҳамо бигем ё соати холигӣ ман мегумаш, мега қабула. Чӣ кор кунам? Наём, мумкин соҳиби хона бига, ина мақсад писандмо накард ё гапмона нагирифт. Агар биём, ӯ мардак бечора зиқ. Дигар намедонам, ком шуда, раи кира бигиред, раи кира бигиред. Барои ҳамин, ака, ман ҳамн бародароро ҳамин қамедум, ки бародарои азиз, ман шукри Аллоҳи меҳрубон, ҳадиси паямбара хондам, ки мусалмон болои мусалмон шаш ҳақ дорад. Яке аз ҳақҳои ҳамун чиай? Мегӯяд, ҳар гоҳе ки шуморо даъват карданд, فأجب, иҷобат кунед. Ман агар бародар, ин бародари мо агар бугӯяд, ки ҳоҷие, фалон рӯз, мақсад, хонаи мо як пиёла чой, ҳатто паямбар мега, агар рӯзадор бошӣ, бира. Шарт нест, ки ту шикам барои шикамат бирай, бира, дуо кар. Барои ҳамин, бародарои азиз ва гиромӣ, то имрӯз, ака, Аллоҳ доно ҳай, фикр мекунам, бедаъват нарафтам ҳеҷ ҷо. То даъват накунанд, ман ҳақ надорам, бародари азиз, ки хеста ҷои як кас бирам. Барои ҳамин, ҳамон бародаро бидонанд, ки ҳамин тоҷики мо, мусалмони мо, вақте як каса даъват мекунад, ҳатман як пиёла чой мекунад. Ӯ дастархонша ман бихоҳам, нахоҳам, мепартояд. Барои ҳамин, ака, манам ҳайрон, чӣ кор кунам? Магарам як кор кунем, барои ҳамон бачаҳако дилшон хусанд шидан, ҳамон ҳолатҳои лави дастархонда запись накунему, бирем як хона камтари хунук, ки ҳами ҳичи набоша, ки ҳамон бачаҳак зиқ нашавад. На агар ки мисол дар гирди дастархонана ган ҳами хела. Барои ҳамин, баъзе ҳамтари гапҳо ҳаст, ман ки ира бисёр дидам. Барои ҳамин бисёр ҳоле ки, бародаро, инами шумоҳо, ина шумо худотон қазоват кунед, худотон ай рӯи инсоф бигед, кадоми дилхо мардуми мо файрод кунад, охир дастархон намепартоед? Бо тоҷики мо чӣ мегӯяд? Дар дастархони холӣ кӣ дуо мекунад? Бо италим оно мегӯянд. حق الضيفين اليتيم والمرأة. аз пушти ду нафар дифоъ мекунам, ду нафара пуштибонӣ мекунам. Ҳаққи инҳоро ман аз назди худат, э Аллоҳи меҳрубон, талаб дорам. Ино киянд? Якум, ҳаққи нафаре ки касе дар дунё ятимеро ки ҳақша хӯрдагие. Касе дар дунё ҳаққи ятим хӯрдааст, Пайғамбар мегӯяд, ман рӯзи қиёмат ӯ хӯрдагита заҳри талаб мекунам. Ман шикоятам ман мебарам пеши Худованд. Тасаввур кунед, бародари азиз, ки вақте ки Пайғамбар даъво кунад, ин кори осонай. Пайғамбар пеши Аллоҳ гӯяд ки эй Худо, э Аллоҳ, ту худат медониву, лекин ман дар дунё қасд карда будам, дар пешум вазифа гузоштам ки ман ҳамин ду одама бояд ки мақсад ҷазошона ту бутӣ. Ман ира тасмим гирифта будам. Ту медонӣ худ, агарчанд инамин нафарҳо хӯрандаи моли ятиманд, ки Аллоҳи меҳрубон дар Қуръон мегӯяд ки инҳо моли ятим нахӯрданд, инҳо оташи ҷаҳаннам хӯрданд. Ба ояти Қуръон исобита ки инҳо оташи ҷаҳаннам хӯрданд. Ман худам шоҳиди ин корҳоем. Моро дар ҳамин хел масъалаҳо ҳам бурданд ки биё ҳоҷи бобо ки ҳаққи ятимомона хӯрдаистанд, биё ҳамин мардакҳо бо падарошон ҳамашон ҳоҷиянд, биё дар ҳамин ҷа дохил шам, ин корро ҳал кун. Мо рафтем, алҳамдулиллоҳи раббил оламин, мо таъсирмона гузоштем. Вале агар таъсир намегузоштем, ҳамон мардакҳо ҳамин ҳама тайёр ҳаминро ҳамаша маҳрум мекарданд, ҳаққи ёро мегирифтанд. Аз ин лиҳоз Пайғамбар мегӯяд ки ман даъво мекунам. Як, яъне ду, валмаръа, касе дар дунё зана зулм кард, касе дар дунё зана мақсад беҳуда гуфти шумо бародари азиз азият дод, даромада ҳақорат кард, даромада корош барор нагирифт, ба ғазабу ба ҳақорату ба мушт мақсад аз ҳамун зан қасдша аз ҳамун зан гирифт. Пайғамбар гуфт ин номардора ҳам ман назди Худо шикоят мебарам ки Аллоҳи меҳрубон аз инҳо мақсад қисоса бигирад. Чаро инҳо дар дунёи кора карданд? Барои ҳамин бародарои азиз ва гиромӣ, хеле зулмае, хеле зулмае ки мо дар ҳаққи занҳо ҳамин хел ҷафоҳо кунем, ҳамин хел ном овард. То замони ислом охира таърихҳо ҳозира ки ҳамин қадар одамои донишманд мисли ҳамин Афлотун, мисли Суқрот ки яке аз донишмандои юнонӣ буданд, ҳаминҳо чӣ буданд? Ҳаминҳо чӣ мегуфтанд? Мегуфтанд ки ҳамин зан дар гирди зан баҳс доштанд ки ҳамин одам ҳаст ё не? Ҳаминро мо дар қатори одам бумонем ё намонем? Бисёр кори зан, зан мардум ба ҳайси чиз буд, мефурӯхтиш, мекуштиш, мезадиш, ягон ҷазо дар ивазш набуд. Замони ислом омад, ин занҳо бародарои азиз ҳақ пайдо карданд. Ин занҳо мақсад ба худшон хушбахтиро эҳсос карданд. Яъне ислом иҷозат намедиҳад. Яке аз ҳақҳое ки зан болои мардак дорад, вало тазрибул ваҷҳ, мегӯяд шумо занонро назанед. Дигар ҳақе ки зан дорад, вала туқаббиҳ, занака ҳақ надорад ки ҳақорат кунед. Бародари азиз, ҳамин ҷавонмардие ки ҳамин зана рост кунӣ, эо чата фалон кунем, ин ширгит бишава, тати ҳамин ҷавонмардитам, та оча надори бадбахт, деда кунё тат фалон. Оли мара занг мезананд, медонӣ, ман фатвома иваз кардам. Оли мара занг мезананд, бобои домло, бобои ҳоҷӣ, чӣ мегӯӣ? Ҳамин занам мегӯяд ки дар даҳанат фалон кунам. Хоб, ҳамин талоқи мо чӣ мешавад, никоҳи мо чӣ мешавад? Ҳам хеле пеши худ гуфт. Не, Ту чиш гуфтӣ? Ман хай, ман ҳақорат чӣ кардӣ? Чиш гуфтӣ? Хай, мақсад, очата гуфтам, отата гуфтам. Хай, ягон гап нест ку, охи, дуруст карда ки, охи. Ту ки мисол дар куни очаш гуфтӣ, ӯ мега дар куни очаи отаи ма фалон кунад. Ин бояд ҳамин хел бошад. Чӣ ба ки ту душмон мекард, зан талоқ намешидаю, занак душмон мекард, ту талоқ мешидай? Чӣ ба и таълима шуморо кӣ дод? И бартариро ба шумо Аллоҳ бузурга ё ту? Аллоҳ мега: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ту либоси зани, зан либоси туай. Ӯ Аллоҳ бузурга ё ту? Ту бугӯй дар фалон ё ча, ту ӯ хаб кунад. Боз ман гуфтаестам занакоро ки бигин, шумо бугӯ ки очаи ту отаи фалон кунад. Ана ин нағз мешавад. Хай, савол дод, як тоқат.